салом алейкум бародарони азиз. Айни ҳол мебинед мо як кори дигарамонро ба навор гирифтем. Дар ин хонае ки мебинед бародарони азиз 7 ба 3.5 мебошад, яъне баландиш 2.90 мебошад ва ин хона мо тирда истифода бурдем, яъне дар байни девор тирдаи коғазӣ мебошад, аз паро бошад, тирдаи алибастри мебошад ва бари поён бошад, паставка, потолок байнаш натиҷной ва и параи девор бошад, тирдаи алибастр мебошад ки яъне мисли кожа аст. Дар навор чӣ хеле ки мебинед, ин алибастр қатъи аст. бародарони азиз, ва ин хонаш бошад, яъне спални аст, ҷои хоб меган бо забони тоҷикӣ. Ва ин хона 3 ба 4 аст. Дарони корбое ки мебинед, даврое ки мебинед, инҳо ҳам шланг гирон мешавад, яъне светомузика ҳаранга. Ва дар инҷо ҳамагӣ 3 хона аст, яъне як зали калон дорад, як спални детский дорад, баъд кухонӣ, ванна, боз калидор. бародарони азиз, ин хонаи хуби кӯдаку аст. Ин хона ҳам 3 ба 4 аст ва дар инҷо мо потолоки хайтек истифода бурдем. Чӣ хеле ки дар инҷо мебинед, ҳамааш гирон аст, шлангош. Ин калидор аст. Ин калидоре ки мебинед бародарони азиз 8 ба 2.30 мебошад, яъне баландиш ҳамун 2.90 ва дар байне ки мебинед, яъне сиёҳ аст дар байни потолок, он натиҷной мебошад. Яъне ана ҳамин хонаое ки мебинед мо ҳамаша падкулуч супоридагӣ ҳастем ба ҳамин наздикӣ. Ва дар гирди тирезаҳо мо санг истифода бурдем, яъне ин санг аз алибастр аст ки тайёр буд. Мо амира дар гирди тирезаву оинаву углҳои девор истифода бурдем ва дароша мо часпондагием, дарое ки мебинед. Ва потолок бошад, потолок ҳам замонавӣ мебошад ки аз гирд ба гирди девор ҳӯй мондагӣ ҳастем, яъне 10 сантиметр гирд ба гирд ҳамун шлангое ки светомузика мебинед дар ин потолок истифода бурдагӣ ҳастем. кухонӣ медароем, боз дар бораи кухонӣ маълумот метиҳем. Ва ин кухоние ки мебинед, ин кухонӣ ҳам потолокаш яъне замонавӣ аст ва дар ин тарафаш бошад тирда истифода бурдагием, яъне тирдаи 3 метр мебошад. Ин тирдае ки мебинед баландиш стандарт 2.70 аст, бурдагӣ тайёр аст. Ва дар байни девор истифода бурдагием аз парои тирда бошад, алибастр аст. Ин ҳам алибастр аст, яъне чӣ хеле ки мебинед гул дорад танаш. Ин алибастр аст ки 50 да 50 аст, ба фуген мечаспониш. баъд дар инҷа пол ҳам ҳаст, полашро мо кафел чинагӣ ҳастем. ванна бошад 2 ба 2 аст бародарони азиз. ва чӣ хеле ки дар инҷо мебинед, яъне ҳамаи анами ваннаро мо худмон соз кардагӣ ҳастем, яъне падкулуч, оина часпондагӣ ҳастем, кафел ва унитаз, боз ванна рахча часпондагӣ ҳастем, яъне дароша ҳамаи ҳамин хонаҳоро мо худмон падкулуч кардагӣ ҳастем.